дӯстони азиз, дар ин навор бошад ман мехоҳам барои шумо анами материалое ки барои тайёр кардани шуба, барои духтани ҳар хел палтоҳо истифода мебаранд. Ҳаминҳоро нишон диҳам. Аз корвон, аз тарафи пажарка, нулевой дарвоза, дуюм рядои охиронаш, контейнерҳои охирон, ҷое ки мисол материалҳои хитобозорро мефурӯшанд. Ана вай тигрое ки буданд ва ё 40 сомон буд як метраш, 40 сомон, 50 сомон. ҳозир бо қиматтаракошам нишон медиҳам. То охира тамошо кунед, беҳтарин ва ё ҳаст. Ана и намудош 120-130 сомон. И ваян палтоворӣ бинед полосааш. Ам палтое ки 2000-3000 ҳастанд, ҳам хеле метавонед аз ана ино гирифта тайёр кунед. Ино акун ва ё буре пашми тоза нестанд, вале хушруваканд. Ранги ҳамун 500-600 сомонаҳо меояд. Метраш 120 сомон, 125 сомон айнами намудора. 1 метр мегири, 2 метр мегири, медӯзи аллакай хушрӯ мешава. Агарам хе ҳунар дошта бошед, марҳамат омада ба анамин чӣ хеле мегӯям, ба хоси хитон, ба вкуси хитон метавонед палто ё ин ки палтои дароз, шубаҳои дароз заказ кунед. Шумода метавонанд дӯзанд. Ана ин тигроям фасонак, ино бо қиматтараканд, мехушрӯ. Иное ки ҳоз дида истодаед, ино 100-110 сомон як метраш. ҳозир бисёр видео кардагима мивайша. Ана мехора, ҳамаша тамошо кунед ва ёям аҷоибай. Ана марҳамат, ана ин мехушам зурай. Иям ҳамун чӣ хеле ки медонед ранги ҳамун жимпирои 2000-3000 метова. Палтачӯяе ки ҳастанд, палто жимпир меганшона, ранги ҳамун метова. Бинед метршон ҳами қадар нархаш. Тозаам набоша, вале дуюму сеюм сорда мешава. Мисол тайёр мекунӣ, арзон меғалта. Чем ие ки мехаред, аз оне ки мехаред, агар касе ки ҳам хеле ҳунар дошта боша, ҳам хеле мисол қобилияти духтани ҳамин шубо дошта боша, метавона омада аз анамин магазинҳо, аз анамин дуконҳо хоси худаш харидорӣ карда дӯзона. Хулас ин буд видеои мо аз палтовориҳо.